дуруд шунавандаҳои азиз, пешниҳоди шумо аудио намоиш бумбас. муаллиф Некрузи Ҷалилиён. қисми аввал. ҳатсаи 221 Москав Душанбе дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе фуруд меояд. аз мусофирон хоҳиш карда мешавад ки моҳи январи соли 2020 пас аз 7 соли муҳоҷират қобил ҳамроҳи занаш рухшона ва 2 кӯдакаш аминҷону ануша ба ватан меоянд. биё ака, такси дар кор? куҷо меравӣ? то 46 микрорайон чанд сомонӣ мебаред? 50 сомонӣ ака. ин қадар қимат? ака, ҳозир ҳама чиз қимат шудагӣ. чанд сол шуд дар тоҷикистон набудӣ? 7 сол мешавад. мо он вақт ба 10 сомонӣ ҳам мебурдем. 40 сомонӣ мешавад ака? мешавад. рухшона, меравем. хонаи модари қобил. модар зарфи шириниро рӯи дастурхон мегузорад. ман мемурда бошам дар ин шер бачаҳако. гиред хӯред. ҳамин рӯзҳоро ҳам медида будаам. бо мегуфтам набераҳоямро надида мемурам. ин хел нагӯед дуча. аминҷон ранги худа майдаҳакиш ба очаш рафтааст. ана шириниҳои мо ҳам тайёр шуд. холаҷон, инҳоро дар куҷо монам? ана инҷо. биёр ман инҳояша мегирам. гир бачаам. ба мазза. қобилҷон, акнун худо хоҳад дигар намеравӣ? не уча, баҳор то тобистон насиб меравам. барои чӣ? барои он ки дар ин ҷо имконият барои кор кардан нест. бачаҳакотам калонакак шуданд. ман ҳам пир шудам. умри ту ҳам ба ҷое расидааст. худованд ризқи бандаашро дар ҳама ҷо медиҳад. ҳаракат кунӣ, имконият дар ҳамин ҷо ҳам пайдо мешавад. уча, гапатон дурусту, лекин ин ҷо дар ҳақиқатан имконияти хуб надорад. на барои зиндагӣ, на барои кор. як мисоли оддӣ, интернет. келинатон пухтани ҳамин шириниҳое ки ҳозир хӯрда истодаем дар русия аз интернет ёд гирифт. дар ин ҷа он рӯз хостам интернет харам ҳамин қадар қимат ки кӯдакҳо аз интернет дарси англисӣ мехонанд. ҳозир бо ин нарх маҷбуранд дарс нахонанд. мефаҳмед оча? мефаҳмам бачам. лекин ҳамин ғарибӣ ба дилат назад? ба дилам зад, лекин чӣ кор кунам? оча, ман ҳозир пеши ҷураҳоям меравам. шумо хешу табора рӯзи якшанбе хабар диҳед биёянд. садои ватан дар фазои ватан. бӯи чӣ бошад? дадаҷонаш бӯи ош. ин қадар бомаза. акнун гӯй ки барои ин ошат куҷо барам? норак, искандаркул, қайроқум ё ҳафткул? харҷи беҳуда чӣ дар кор дадаҷонаш? биёед беҳтараш. ман ин ҷо дамгирӣ омадагиам. куҷо меравем? хайр майлаш. 7 кул. тайёр шав. баъди наврӯз мошини азаматро мегирему ҳамроҳи очаму бачаҳо меравем. соат дар душанбе. баланд кун, радиоро баланд кун. нашри навбатии гардишро аз радиои ватан мешунавед.
маркази пайдоиши ин вируси нав бо номи коронавирус вилояти ухани ҷумҳурии мардумии чин буда он хеле хавфнок арзёбӣ мегардад. бисёре аз мамлакатҳо аз хавфи паҳн нашудани ин вируси маргбор роҳҳои заминиву ҳавоияшонро ба чин маҳкам карда истодаанд. куҷо шудӣ бачам? о меҳмонҳо туро мепурсанд. оча мо маслиҳат карда баъди наврӯз ҳафткул меравем. тайёриятонро бубинед. не бачам, ман пир шудам. дар вақташ хуб гаштем. акнун навбати шумо. рав ки меҳмонҳо интизоранд. мо қаҳрамонҳои аудионамоишамонро дар ҳафткул вомехӯрем. ваҳ ин қадар ҷои зебо барои сайёҳон, ҷои беҳтарин. камтаракак аз душанбе дуртар, лекин мӯъҷиза. ҳафткули ранга. дадаҷонаш, намешавад ки дар ҳамин ҷо тарабхона ва меҳмонхонаҳо, марказҳои дилхушиву ҳар хел ороишгоҳҳо барои сайёҳон бисозанд, намешавад? мешавад. ҳама кор мешавад. фақат хостан дар кор. лаббай. салом парвиз. чӣ гап? роҳ? чӣ хел? фаҳмо. гап нест. раҳмат. рухшона, бачаҳо чизу чора ҳама чиро ҷамъ кун. тинҷӣ аст? меравем. ба куҷо? душанбе. барои чӣ дадаҷонаш? нав омадем ку? бояд рафтан дар кор. роҳҳо маҳкам мешаванд. кадом роҳ? бисёр савол додӣ. роҳи русия, ҳама роҳҳо. коронавирусро фаҳмида будӣ? бале. барои ана ҳамин ҳозир тез бояд душанбе равему билет харем ки дер мешавад. тезтар кун. ануша, аминҷон, тезтар инҷо биёед. сомиёни азиз, шумо аудионамоиши бомбастро шунидед ки дар доираи лоиҳаи ковид муҳоҷират ва ватани ширкати телевизион ва радиои ватан бо кӯмаки мардуми амрико ки аз тариқи оҷонсии иёлоти муттаҳидаи амрико оид ба рушди байналмилалӣ расонида мешавад ва дар доираи чорчӯбаи лоиҳаи медиа камп аз ҷониби интернюс бо дастгирии молиявии юсаид амалӣ мегардад, омода мешавад. барои муҳтавои ин аудионамоиш радиои ватан масъул буда, он инъикосгари ҳатмии мавқеи юсаид ҳукумати амрико ё интернюс нест. поини қисми аввал.